салом дӯстон, барномаи матрица манзури шумост. Нахуст зароси марказии барнома барои ҷавонон ки дар бораи хизматрасониҳои интернетӣ, гадҷету ва одамоне нақл мекунад ки ҳамаи онҳоро фикр карда мебароянду барои истифода бурдан пешниҳод менамоянд. Дар студия Илҳом Бобоев. Хотиррасон менамоем ки ҳамкори барномаи матрица ширкати Тисел аст. Ширкати Тисел баҳри муштариён бастаи муфиди интернетии G+ро пешниҳод менамояд. Ҳангоми пайваст намудани бастаи G+ ба шумо 2 маротиба бештар трафики интернетӣ бо ҳамон нарх пешниҳод мекардад. Акнун трафик дар бастаҳо ба шабу рӯз баробар тақсим карда шуданд. Яъне ҳангоми пайваст намудани бастаи G+ 2000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мекардад. Бо Тисел боз ҳам бештар интернети баландсуръат. имрӯз дар матрица лоиҳаи мини PC зиёда аз $300,000 ҷамъ намуд. кайҳонавардон флешкаро фаромӯш карданд. дронҳои муосир дар наҷоти мардум. бо матрица ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. лоиҳаи нави компютери киссагӣ ки дар асоси пойгоҳи Windows дар Indiegogo муаррифӣ гардида буд, таҳти унвони Mini PS ки мақсади онҳо ҳамаги $20,000 ҷамъ намудан буд, онҳо тавонистанд дар 18 дақиқа ин маблағро ба даст оранд. ҳафтаи гузашта дар баландии 400 километр аз замин кайҳонавардони амрикоӣ пай бурданд ки ба кайҳон бо камераи бефлешкор баромаданд. одамият аз тамошои бемисли кайҳон маҳрумон, аммо аз суҳбати шавқовари ду кайҳонавард бархурдор гардид. дӯстон, мехоҳед бештар аз олами хай-тек огаҳӣ пайдо намоед? Пас марҳамат ба медиапортали мо бахши матрица бо ҳамкории ширкати Тисел. лоиҳаи мини PC зиёда аз $300,000 ҷамъ намуд. лоиҳаи нави компютери киссагӣ дар асоси пойгоҳи Windows 10 ки дар Indiegogo таҳти унвони Mini PC муаррифӣ гардида буд, мақсади худро ки ҷамъ намудани $20,000 буд, тавонист маблағи лозимаро ҳамагӣ дар 18 дақиқа ҷамъ намуд. вақти нашри мавод бошад, маблағ аллакай зиёда ба $303,000 расида буд. ин бо назардошти он ки то анҷоми лоиҳа ҳоло 25 рӯзи дигар боқӣ мемонад. компютери киссагии Mini PC дорои дисплеи 5 дюйма бо басомади 720p, 8 гигабайт хотираи муваффақиятӣ, 128 гигабайт хотираи асосӣ ки онро то 512 гигабайт васеъ кардан мумкин, мавҷпахшкунаки Wi-Fi ва Bluetooth, 6 соата батарея ва ноқили зиёди пайвастшаванда бо мисоли USB ва USB-C, HDMI мебошад. норасогии асосии таҷҳизон инҷой додани процессори ҳанӯз соли бароришаш 2016 Intel Atom X-Hub Z8750 мебошад. барои пур кардани норасогии компютер бо ҳар гуна лавозимот таҷҳизонида шудааст. мисол, ғилофак барои буридани он, клавиатураи Bluetooth. арзиши чунин компютер на он қадар баланд $300 мебошад. барои онҳое ки пешфармоиш медиҳанд, арзиши он ҳамагӣ $140 ташкил хоҳад дод. компютер бо системаҳои ҷойдодашудаи Windows 10S ва Android 5.1 ки байни якдигар бо навбат кор фармудан мумкин дастрас мешавад. ба ивази $15 метавонед тафсири Android 7.1-ро дастрас кунед. муаллифон дар нақша доранд аз моҳи сентябри соли 2018 таҷҳизотҳоро бо соҳибашон дастрас кунанд. то имрӯз аллакай зиёда аз 3800 нафар таҷҳизотро пешфармоиш намуданд. муҳандисони донишкадаи Вашингтон робот пашаи RoboFlyро сохтанд ки беноқил ба фазо мепарад. ихтироот дар намоишгоҳи байналхалқии робототехникаи Австралия муаррифӣ шуд. аз ҳама мушкилии калон ҳангоми сохтани чунин роботҳои беноқил ин ҷой барои захираи нерӯ мебошад ки набояд ба паррозанӣ халал расонад. барои мисол, ба сабаби вазнин ва калон ҳаҷм буданаш чунин батарея дар ҳашароти электронӣ насб карда намешавад. олимон роҳи ҳалли ин масъаларо ёфтанд. ноқилро ба лазер иваз намуданд. ҳангоми расидани равшанӣ ба санҷандаи танаи RoboFly, равшанӣ ба нерӯи электрикӣ гардонида мешавад. ин имкон медиҳад ки робопаша
бе ягон нуқил ва батарея ба нерӯ таъмин бошад. чунони сомонаи донишгоҳ хабар медиҳад, барои паридани робофлай қувваи 240 волт басандагӣ мекунад. мутаассифона уло таҷҳизот танҳо рост парида фаромада метавонад. сабаб дар он аст ки лазер дар як ҷойгир мебошад. олимон дар нақша доранд лазерро низ мустақил гардонида ба таҷҳизот имконҳои бисёреро фароҳам оваранд. ҳафтаи гузашта дар баландии 400 километр аз замин кайҳонаварди амрикоӣ Jas Fuel пай бурд ки ба кайҳонӣ кушод бо камераи бе флеш кор баромад. одамият аз навовариҳои бемисли кайҳонӣ маҳрум шуд, лекин аз муоширати шавқовари ду кайҳонавард бархурдор гардид. кайҳонавардон Jas Fuel ва Рики Арнольд барои таъмири яке аз қисмҳои киштии кайҳонӣ ба кайҳонӣ кушод баромаданд. Fuel бо худ камераи GoPro ки барои кор дар кайҳон мутобиқ шудааст, барои наворбардорӣ гирифт. мутаассифона кайҳонавардон ҳам парешонхотир мешаванд ва ӯ бе камера флешкортро фаромӯш кард. байни кайҳонавардон ва диспетчери кайҳонӣ суҳбати тарихӣ ба амал омад. Хьюстон: ман оиди камера 1 соли хурде дорам. корти хотиравӣ надорад. ман сабтро оғоз мекунам. он сабт мекунад? чароғаки сурх бояд гирён шавад? албатта, кайҳонавардоне ки бо суръати 75 км бар сония кураи заминро фатҳ карда истоданд, бо дигар корҳо машғул шуданд. мутаассифона акнун онҳо бояд ё флешкорти аз замин овардаро ёбанд, ё онро интизор мешавад ки то киштии дигар аз замин бо дигар борҳо ба онҳо флешкорти нав оварад. GoPro хотираи худро надорад. аз ин сабаб агар флешкорт набошад, он сабт карда наметавонад. мутаассифона бе ин хотира аз чунин камера дар кайҳон фоидае нест. ҳаҷми нав, имкониятҳои нав. ба ҳамаи ин дарбастаҳои интернети нави G+ аз Tisel. акнун интернет 2 маротиба зиёдтар мешавад. рӯзона истифода баро, шабона ҳамон қадари дигар ба даст ор. дар ҷаҳони интернет фаъолтарин бош. маълумоти муфассал бо рақами 970 ё дар сомонаи Tisel.tj. бастаи интернети нави G+ аз Tisel. ҳаҷми зиёдтар, имконияти зиёдтар. чун ҳамеша ин дам бошад бахши лайфхакҳои матрица манзури шумо мегардад ва дар ин бахш мо маслиҳатҳои муфидро дар бораи осон намудани кори истифодаи гадҷетҳо пешкаш месозем. Всем привет, дорогие друзья! Это рубрика «Лайфхак» в программе «Матрица». Вас приветствую я, Дима Рео, и сегодня мы поговорим об одном очень важном приложении, которое поможет вам выполнять дела, не откладывая их на завтра. Называется оно просто TED. И ключевой особенностью этого приложения является то, что все невыполненные задачи в полночь будут удалены. И это повод приступить к ним прямо сейчас. Вообще, составлять списки дел очень важно. Они помогают нам оставаться собранными и правильно расставлять приоритеты на день. Но часто бывает так, что мы ставим задачу, а затем переносим ее снова и снова. В итоге она теряется где-то на фоне других задач. Чтобы у вас появилась мотивация двигаться к своей цели прямо сейчас, индийский разработчик Aswin Mohan создал приложение TED, которое хранит список задач в течение 1 дня. Если вы запланировали сегодня убрать квартиру, но не сделали этого в полночь, задача исчезнет. Aswin Mohan позаботился о том, чтобы в приложении вас ничего не отвлекало и сделал максимально аскетичный, простой дизайн. Кроме списка дел на текущий день, в TED ничего больше нет. Кому-то, конечно, может не хватать функциональности, которой обладают другие приложения для составления списков дел. Однако TED нужно для того, чтобы вы приучили себя не откладывать задачи на потом. И с этой обязанностью оно неплохо справляется. Ну а важные цели можно планировать и в календаре. Ну что ж, с вами была рубрика «Лайфхак» и я, Дима Рео. Всем хорошего заряда бодрости на следующей неделе. Не забывайте выполнять важные дела, и все у вас будет хорошо. Пока-пока. технологияи муосир дар наҷоти мардум. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби таҷҳизоти техникӣ ба монанди дронҳо гардид. биёед ҳамроҳ тамошо мекунем.
бо ин дрон одамонро наҷот медиҳанд. бо он кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз баландии 6 километр ҳудуди 7 километр масоҳатро метавонанд таҳқиқ кунанд. то ин замон масалан ҳангоми омадани тармаву сел дар минтақаҳои кӯҳӣ онҳо наметавонистанд макони одамоне ки гирифтор шудаанд донанд. ин дастгоҳ инчунин дар бораи офати табиӣ маълумоти визуалӣ медиҳад. то ин замон наҷотдиҳандаҳои тоҷик чунин таҷҳизот надоштанд. соли гузашта бе ҳамино мо сахт азоб кашид. ҷони спасатило хатар ба мемондем. хеле камтар буд. ин ҳозир камтар ҳам масъалаи бехатарӣ ва наҷотдиҳандагон ҳам шудаги ҳам вақте ки равон мекунем ин сёмкае ки ин дорад мо аз рӯи сёмка ҳамин харита тартиб дода метавонем ҷои ҳодисаи рӯй додая. ин ҷузъе аз кӯмакҳои барномаи рушдии созмони милали муттаҳид ба кумитаи ҳолатҳои фавқулода аст. бар иловаи ин миқдори зиёди лавозимоти имдодрасонӣ ба бахши наҷотдиҳӣ кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи тоҷикистон дода шуд. маблағи умумии ин кӯмакҳо 1 миллиону 650 ҳазор доллар гуфта мешавад. таҷҳизоти тақдимшуда ба наҷотбахшони тоҷик имкон медиҳад ки макони ҳодиса ва ё шумори дар зери тарма ва селмондагонро мушаххас кунанд. дӯстони азизи ман, дар ҳамҷо барномаи матриса ба поён мерасад. дар охир бори дигар хотиррасон менамоем ки ҳамкори барномаи матриса ширкати Тисел аст. ширкати Тисел баҳри муштариён бастаи муфиди интернетии G+-ро пешниҳод менамояд. акнун трафик дар бастаҳо ба шаб рӯз баробар тақсим карда шуданд. яъне ҳангоми пайваст намудани бастаи G+ 2000 1000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мегардад. бо Тисел боз ҳам бештар интернети баландсуръат. нашри нави барномаи матрисаро шумо метавонед пас аз як ҳафта дар ҳамин вақту соат тамошо намоед. то ҳафтаи оянда худоҳофиз.